Ki bazani kas das rasonidi. Ana hamiguna pago bazani tu das merasonan. Va chunone ki ablah ba man khiyonat kard. Pago ba tu khiyonat mekunad. Zogisio hechgo ba kas namekunad vafo. Va khoin hechgo sodiq nameshavad. Umri kutoh dorad faromush nakun. Va khoini ablah anamin ast. Se talog ne. Hazor talog ba tu. Estar dafshavaz injo. Ana in maktubҳои сиёҳатро ҳам ҳамроҳи худат бар. Дигар нишонат дар ин қаср намонад. хайрияте чӣ азоби сахте аз сар гузарондем то ба ин шаб расидана, вале як дидори ту ҳама мушкилиро паси сар мекунад. акнун на ташвиш дорему, на аз касе тарс. аз ҳамин шаб сар карда то охири ҳаёт якҷояем. дигар ҳеҷ як қуввае моро аз ҳам ҷудо карда наметавонад. худи паго тӯйро эълон мекунем. ҳоло бошад шаби аввалини хонадорӣ. ист гир дастатро ман намехоҳам. барои чӣ? барои он ки ман дар никоҳи ту нестам. ин кори ҳаром аст. рост мегӯяд матӣ. ин на ғолибият аст ва на ишқ. коре ки мо кардем аввал хиёнат аст, баъд шармандагӣ. ба меҳру муҳаббати матӣ ман бисёр ношукрӣ кардам. чӣ мешавад акнун? тақдир ҳайрон. ба доду моочам чӣ мегӯям? ба ҳаққу ҳамсояҳо чӣ мегӯям? хеле иштибоҳ кардем манзар. ягон иштибоҳ накардем. бигзор мардум бидонанд ки ишқи пок намиранда аст ва ошиқон то нафаси охир барои ҳам мубориза мебаранд. ман пушаймонам аз кори кардаи худ. нарас маро. дурист. бобуна нагир номи маро. ба ту тааллуқ надорам. касе ҳам нафаҳмад аз омадани ман. гӯш мекунам чӣ арз доред? ман марҳила зани матим нашинохтед? шинохтам, вале аз рӯи хати сабз номи шуморо хат задам.
رویخطی سبز چی؟ روی خط سبز یعنی اونهایی که همیشه در هر وقت و ساعت اجازت درآمد و برآمد را در قصر دارند. نامشان در روی خط سبز جا داده شده است. دیشب نام شما را خط زدند. چه خدمتیم رو بینم التماس؟ نمیدونم. دورتر از دروازه استید. ماشینش برآمد من کنید. دیگر علاج نداره. یک بار با تلفنی خودتون زنگ زنید گپ زنم. وای باید حقیقت رو داند. حق ندارم. بخشش نزدیکی دروازه نشینید ممکن نیست. تمام بس مسخره بازی. اکنون جدی. هرچی زودتر او رو خانه دار کردن لازم. دیگر علاج نیست. فرصت رو از دست دهیم باز به دام علم و عمل جادو میافتیم. امروز نزد خواهرم میروم برای محبت. توی رو قرار میکنیم. همین خیلی کنیم خوبتر است. کی میدونه باز چی گپ میشود؟ به هر حال مادر خان با متین اول یک مصلحت کنم. صورتی تو گپ زن دختر. با متین جنگجو شدم. ای بای داده با گپی مردم سر میشد. یگون همسایه از پیشت برآمد. برای چی جنجال کردی؟ طلاق کرد. این نمیدونم. بیزار شدم از همین زندگی. مانید خودم رو کشم. جانی همه خلاص شود. همیقه کاری دیگر ماند که هر دو دنیا تا حرام کرد. چی گپ شد؟ کلی نقل کن. آرام نیستا؟ هیچ گم نشده است. من نمیتونم دیگر در اونجا زندگی کرده. من میدونم که هیچ گپ نشده است. این دختر خودش عیب دارد. آدم دایدو که شد دیگه نه طاقت خانه دارد و نه از کوچه. بابونه برای چی اومدی؟ برای ما را شرمنده کنی؟ دفت کن بر بکنج خانه نشانی را. مردم این قشلاق دیگر روی ما را نگاه نمیکنن. بیا خانه داریم. بر درم. خدا گیرد تو بری دختره. کس گم شو.
намедонам. Дигар барои ман на касе ва на чизе аҷиб нест. дуруғ будааст ишқу муҳаббат. чӣ хел кунем бачем? як ҷавоб диҳ ки сарфарои корамонро равем. гуфтам ку фарқ надорад. ҳар тавре ки мехоҳед кардан гиред. ман барои худ як маротиба зиндагӣ кардам. акнун ин дафъа барои шумо зиндагӣ мекунам. раҳмат бачам, раҳмат. охир мо дар бадии ту нестем. талоши ҳамаи мо барои хушбахтии туст. ин кори бозӣ нест бачам. як бор хато кардӣ майлаш гузашт. акнун ақладро худат кор фармо бача. муҳаббат ҳам чӣ қадар духтари зебову батамкин аст. ҷуфти муносиби худро акнун меёбӣ. худо хушбахтиву пирӯзиятон беҳадду канор бошад. ҳамеша хонаатон обод бошад писарам. туеро қарор диҳед сарвар хоҷа. вақт дарёст. матин ту розӣ? муҳаббат ба ту маъқул аст? гап зан охир. фарқ надорад. гуфтам ку падарҷон. дигар акнун ҳама занҳо дар назарам якранг метобанд. розиям. ана ин бачаи бо ақли тарбия кардаи ман. раҳмат бачи, раҳмат. ман медонистам ки як рӯз не як рӯз шумо ба ҳам мерасед. муборак бошад бачам, муборак бошад. асалом. ин бача кист? писари ошпаз. назди ман биё. дар хонаи мо ҷой бисёр, нозу неъмат фаровон. бигзор ҳамеша бо мо бошӣ. ҳар кас ризқи худашро дорад. дарта кушо! ҳей! ҳамсоя? Тенҷаст? пушти духтартам безор, ай худтам безор. Духтаришта келин накардаму бева шуда омад ҳоли келин мекун. бева нагӯ ҳамсоя. якумуш ки духтари ма бева нест. дуюмуш ки ваям дар талаби бачаи ту намурдааст. чӣ вай ҳақ надора хонаи авлодош биёя? эй, то хонаи авлодаш омада на? як шаби дароз дар адир қати бачаи ма шаба рӯз накуна. фаҳмиди шарманда? мо аллакай келинамона ёфтагием. медонем вай духтар ки морам кайҳо боз домода интихоб кардагӣ. як бачаи нозанин, соҳиби молу мулк, зару зевар, тилло. ту аввал бачаи худта равгир ки думи духтари мана нагирад. эй, гӯш кун. ту думи духтарта калтатар кун ки дар ҳои бачаҳои рахгузар напешад. фаҳмидӣ? зиндагии худшо обод кунам. тамоми қишлоқ дар бораи шумо гап мезана. шармандаҳо дар бораи бачаи ман не. ман ба ҷои шумо мешудам аи қишлоқ кайҳо кӯчида мерафтам. ҷон бисёр хубай. касе да ки намефора рафтан гира. эй, дар танапуш бева, дар танапуш. як шарманда худути якташ духтарут беномусҳо. муре номатона пас кардед. оилаи беномусҳо. фаҳмидӣ? ӯ беваи духтарта бугӯ ки аз манзар ягон чиз умед накуна. фаҳмидӣ? ба қариби овозаи тую карнаи сурнаи бача ман мешнавам. фаҳмидӣ? мурене шармандаҳо, беномусҳо. бибини ҳама раҳка мазоқ кардини ё? ефан кати
دخترش چخرک میخوان چکارک میکنن بچه مرا گسل کردن اگیو شنیدی ها؟ باز در قشلاق گپی تو چیکار کنیم بابونا چیکار کنیم سرما در کدام سنگ زنم ها روی شرمندمونا با چی پوشانیم با این افت و اندامت اومدنت یک بلا با منظر برای چی واخوردی تو تماما بیعقل شده ای منظر تو رو میخواست در وقت دختری کته بودنت میگرفت من حالا هم دختری کتم موچه تنی مرا بری باز نه منظر دیدست و نه متین و هنوزم مردی به من نرسیده است ولی تقدیر چنین کرد که در نزدی همه بدنامم شرمندم سرخمم تو حالا هم با شوهرت هم خوبه نشده ای؟ برای چی؟ برای اون که من احمقم کور نمکم از بختی سفید ناشکری کردم یعنی من فقط او رو فریب کردم خواستم از او خلاص شوم و به منظر رسم فکر نکردم که من تن و نفس خود رو به منظر نه به متین بخشیدم اکنون هوشم به سرم زد که من به شوهر خود خیانت کردم ای خدایا دختری بیعقل اکنون از منظر مانده و از متین رانده شدی با مردم قشلاق چی گویی؟ مگرم کوچ بندیم و با یگان جای دیگر رویم نه کوچ نمی بندیم اوچه من به قصر می روم متین مرا هیچ گوه نمی پرتوید باوری دارم نه مادر خان من تماما دیگر درباره او فکر نمیکنم و نیتی از نو گرفتن رو هم ندارم تشویش نشوید رحمت پسرم این مسئله رو برای آن برداشتیم که خانه‌دار شوی کاری آسان نیست خدا ناکرده آیله ویران نشوید که ما دو طرفه می سوزیم هم برای تقدیر تو و هم برای خالت وای دیگر برای مادرت نگاه نمی کند برای همین بچیم کوشش کن که زندگی سالم برپا کنی مادر خان من گفته بودم که دیگر برایم اهمیت ندارد همسرم کی میشه اکنون همه دخترها در چشمم یک رنگ میتابند باور کنید ولی محبت باید در دلت جای مخصوص داشته باشه انا این تحفه از نام مادرت چی هستین؟ راحت به فرانسه اوه. ما میخواهیم که ماه اصلی شما در فرانسه گذاره مرحمت اوه. میشود معقول راحتی ماهی اصل در فرانسه میدونی چی مادر خان این نه تنها ارزوی من فکر میکنم که ارزوی هر یک عروس و داماد است این مهم نیست بچیم مهمش خوشبختی و یکدیگر فهمی شماست بله درست مادر خان تشکری زیاد همش میشود مادر خان پروا نکنید حق نداری اوچا حق نداری وای پیش من آمده است من خودم آوردمش یک گپ نفهمیده چی رفته جنجال میبرداری وای زوری ما و خانه ما هم نیست
زور نیست دمش گرفته در خانه شوشینه. اگر وای به معنی می بود به شوهرش خیانت میکرد خیرت که تو او را نگرفتی نباشد دردی سرت میشد. оча гапта хоида зан асосан надониста ҳақ надори ин хел гуфтан. حق دارم. تو بچه منی یا سوخته و پخته بابونه؟ сӯхта пухтаи бобуна. دفشو نباشد از خانه من رم افتتا نبینم. ин гапа ба ҳама арӯси офтагид бугӯ ман ҳам набинамша. وایزاری تو نیست. فهمیدی؟ در حق تو نمرده است. نه در طربخانه نمیکنیم. حولی خوب است. مهمانان ما خیلی زیادند. در طربخانه جای نمیگیرند. майлаш ҳавлӣ бошад ҳавлию лекин танзимро риоя мекунем. меҳмони бисёр дар кор нест аммо ҳами хештаборҳоро даъват кунем кифоя аст. масъалаи даъватномаҳоро чӣ кор мекунем? агар ба уҳдаи матин гузорем май ба фикрам тамоман тайёр намекунад. тамоман беаҳамият шудааст. ҳеҷ гап не. ман худам ба ягон ширкат супориш медиҳам. ин кори он қадар душвор нест. муҳимаш он аст ки матинро дар мадди назар гиред. о барои чӣ вай беаҳамият мешудааст? оиласозӣ кори осон нест. راست. حاضر اگر من گپ زنم فکر میکند که برای امنیت خواهرش تشویق میبرد. بهترش شما نصیحت کنید مادر خان. گپ شما با وی تاثیر میکند. албатта хуб шудааст хонум сарват бегим. ҳей шарманда ахир ҷудо шидаи шуш. як ҳафта шид меган дар ҳамид ҷаҳай. хуҷаинаш қатӣ ба чӣ бегумо қапидайша. обу рӯи ҷугиам пас кард. ҳоли мардуми тоҷик фикр мекунанд ки лӯлиё ҳамашам халиянд. намедонанд ки гузаштаҳои мо шӯра худо мегуфтанд. ҳоли босоз ки ба дарға накадиян шонаи қишлоқ. худошон номус дошта бошанд агар куч мебанданд. бо нигоҳ кар содаи моя. чӣ гап шуд бобуна? тенҷи аст? ман ба қаср меравам оча. пеши матин меравам. ин ҷои ман нест дигар. нагуфтам ки кӯча набуро. ягон таъна мешунавӣ. ҳамсояҳо таҳқир кардана? худо гирад ин лӯлиёни гап куна. набуро дигар. оби ширин дар кор бошад баъз гул гирифта мебиёрад. бачаҳо туиро қарор доданд. табрик. раҳмат. насиб бошад кай? рӯзи якшанбе соати 18 марамат кунед. рухсатӣ мегирӣ ё кор мекунӣ? аслан медонӣ чӣ? кор кардан мехоҳам, вале тӯҳфаи туёнаи модарам маҷбур мекунад ки рухсатӣ гирам. ва медонӣ чӣ? баъд аз тӯй ният кардем ки амрӯи арӯз ба Париж равем. бале. ана моҳи асаб. ҳамин янгара нагуфтӣ ки аст ё ки махфӣ аст? махфиам нест, духтари холам аст. зур медонем ҳама заҳмати очатай. акнун оҳиста оҳиста сарвати авлоди падарат ба авлоди модарат меравад. аз насиб аст. ҳеҷ гап не, бигзор. ҳар кас ризқи худашро мехӯрад. муҳим хушбахт бошанд. рост ин пулу мол ҳама вақт ёфт мешавад.
вале бахтро ҳам ҳар рӯз аз мағоза харида намешавад. вале медонед чӣ, дӯсти ҷониро ҳам дар мағоза намефурӯшанд. бахт фақат бо ҳамсар нест, ман фикр мекунам. рафиқи хуб доштанам инам хушбахтӣ аст. мо бояд дӯстои азиз кӯшиш кунем ки ҳамеша ба якдигар устувор бошем ва дӯстии мо боз ҳам мустаҳкам бошад. бале рост. салом алейкум. модарҷон, акнун ман мехоҳам ки барои муҳаббат худатон зару зевар интихоб кунед. ба чашм. салом алейкум. салом алейкум. шумо ба мо нишон медиҳед ки аз куҷо интихоб кардан мумкин? марҳамат, аз ин тараф интихоб кунед. марҳамат. тоҷи зарин шуморо хайрмақдам мегӯяд. ба интихоби зару зевар хуш омадед. Модные тенденции приходят и уходят. Классика актуальна всегда. Ювелирный салон Тоджи Зарин объявляет скидки. В честь майских праздников проводятся 30% скидки на все ювелирные изделия. Эксклюзивность, красота и изящество. Покупайте и дарите только лучшее, что может быть у нас. Тоджи Зарин. Всегда новый уровень. Модные тенденции приходят и уходят. Классика актуальна всегда. Ювелирный салон Тоджи Зарин объявляет скидки. В честь майских праздников проводятся 30% скидки на все ювелирные изделия. Эксклюзивность, красота и изящество. Покупайте и дарите только лучшее, что может быть у нас. Тоджи Зарин. Всегда новый уровень. анаин тӯҳфаи ночизи ман ба хотири муҳаббат. модарҷон, ҳар чизе ки аз дасти шумо бошад, он қиматаш баланд аст. ташаккур. хуш омадед. ташаккур. раҳмат. салом алейкум модарҷон. салом. шин ин ҳамон духтарат? ҳа, ҳамон духтар. чанд бор фолаша дидем. тӯмори бахт ҳам додам. чӣ шуд? ҳеҷ соз нагирифтӣ? ношукрӣ кард. мефаҳмидам агар хуҷайнаша не худаша ҷоду мекардам. хуб, боз чӣ шикоят дорӣ? ин ҷувони марг қати шавҳараш ҷанг карда баромада хона омадааст. шуд бас, фаҳмидам. унҷа воқеа тамоман дигар буд, бо айби худаш. ҳоло чӣ мехоҳед? пагония дорем ба хонаи шавҳараш рафта ӯро супорем. пешомадро фақат худо медонаду, вале ҳар чизеро ки аз пиром шунидам мегӯям. он чизе ки ҳоло ният доред барор мегирад. рафтанатон зарур хурсанд меоед. чӣ хел нафаҳмидам. шавҳараш қабул мекунад охир? аллакай гуфтам ман худо нестам. ягон гапатона нафаҳмидам. хайр канӣ пагаравем, чӣ гап мешуда бошад? агар ба гуфти худатон шавад, хурсанд оем, боз дуо мегирему тӯҳфа меорем. раҳмат, раҳмат оча. хуш омадед.
додош бобу набояд ба қаср равад. хайр як хафагӣ шудааст, ҳеҷ гап не. ҷавонон ҳама вақт хато мекунанд. матин роҳашро нигоҳ дорад. биёед барем соқу саломат ба хуҷаинаш супорем. аз ин тараф аз гапу калочаи мардум халос мешавем. аз тарафи дигар духтар бебахт намемонад. ҳамун бача хоҳад худаш ба сараш намеояд. раҳша нигоҳ дорад мегӯед. аз куҷо медонӣ ту? о бобуна худаш гуфт. ман ба ягон гапу кори бобунаи ту бовар намекунам. чӣ коре мехоҳед худатон кардан гиред, мара хуш накунед дар иҷа. инҷа шинед, ин хел намешад додош. нахоҳиам барои бахти фарзанд маҷбур мешӣ. хай як таваккал ба худо мегӯему хапудан мерем. шуд нашуд ягон роҳи дигарро фикр мекунем. гӯш кун духтар, ҳамун бача тура чӣ гуфт? талоқ кард ё ки фақат ҷанҷол бардошт? гап зан бачам, додод сарфарои кораша равад? не, талоқ нагуфт. ман худам зиқ шудам. беиҷозаташ баромада омадам. ана гап дар куҷо будааст? хай майлаш, тайёр шав. пагоё рӯзи дигар худам бурда мемонам. аз ман як бурдам бошад ҳеҷ гап не, мебарам. он тарафаша аз тақдиру қисматаш мебинам. хезанак рафтем. азим саломатро хӯрдӣ? ассалому алайкум. кан инҷа биё. аз мактаб омадӣ? синфи чанд шудӣ? 8. дар кадом мактаб мехонӣ? мактаби рақами 14. офарин. рӯзнома чӣ хел? баҳо чӣ хел? 4-5. офарин. бина мумкин? майлаш. ҳамеша ҳамин хел кӯшиш кун ки бо баҳои аъло таҳсил кунӣ ва дар оянда як мутахассиси касбӣ шавӣ. офарин. офарин. ҳама 4-5 кун. ана ҳамеша ҳамин хел кӯшиш кун. бо баҳои 4-5 бо баҳои аъло таҳсил кунӣ. маҳгир. ошхона рав, хӯрок тайёр аст. ягон хӯрок хӯр. модарат ҳамунҷост. мондаҳои кор бачаҳо. раҳмат. ассалом устод. ва алайкум ассалом. қариб овардед тахти ҷамшеди шаҳзоди моро? ҳа, кӯшиш дорем ки то бегоҳ буд кунем. гӯш кунед. як тахте месозад ки ягон арӯсу домоди дунё чунин тахт надошта бошад. фаҳмо? пулашро фикр накунед. албатта тоҷикон ҳолидей омода аст.
салом ба ҷанобон ва хонумони оли қадр. ҳамаи шуморо ба ин ҷашни бошукӯҳ ки матин ва муҳаббат хонадор мешаванд хайрамақдам мегӯем. аз номи аҳли ҳозирин сарвархоҷа ва сарватбегимро бо ин рӯзи фархунда табрик мегӯем. инак бо иҷозати шумо тӯйро бо савту суруд ва рақсу шодӣ кушода эълон менамоем. худо кунад ки ҳардутон дусатру як ғазал шавед, косаи талх бишканед ширинтар аз асал шавед. аз ин маҳал аз ин макон ба шаҳри ишқ биравед, барои лабҳои ҳама ҳазору як масал шавед. дар саҳна сарояндаи хушовозу маъруф Зайнура Пулодова ҳунарнамоӣ мекунад. марҳабо.
рӯи номус ту бояд ба қаср намеомадӣ. номус маро ба ин ҷо овард. аммо хеле дер. қаблан бояд бо номус ин ҷо меомадӣ. дигар аҳамият надорад барои ман. ин қарсаки хунук маро рӯҳ афтода намекунад. ман медонам ки матин маро чӣ қадар дӯст медорад ва ман барои ӯ аҳамияти калон дорам. ки ҳастин лӯли? нозирон, барои чӣ нигоҳ намекунед? кӣ медарояду кӣ мебарояд? узри зиёд. ман як лӯлии роҳгузарам. ҳамин амонатиро гуфтам ба соҳибаш супорам. ангуштарине ки шаби никоҳ ба ман дода будӣ. зеби ман надорад. хубтараш ба нав арӯсат тақдим кун. ана ин туморчаи туам дигар зеби ман надорад. ба гардани дӯстдоштаат банд. ба ман де ангуштаринро. ман намехоҳам дасти як зани бегона ба тани шавҳари ман бирасад. ман ҳам намегузорам ки дасти марде ба тани маҳбуби ман бирасад. гарданбандро ба ман де. даст дастро мешиносад. ё ин ки аз даст гирифтӣ ба даст супор мегӯяд.